сархати хабарҳо барои чеҳраҳои маъруфи боздоштшуда аз 23 то 30 сол зиндон талаб карда шудааст. дар русия беш аз 39 миллион рубл маоши муҳоҷирони тоҷик аз дасти корфармоёни рус баргардонида шуд. маълум шуд ки сохтмони метрои душанбе кай оғоз мешавад ва имконияти ройгони касб ва забономӯзӣ барои муҳоҷират ба кишварҳои Британияи Кабир, Олмон, Кореяи Ҷанубӣ ва Аморати Муттаҳидаи Араб барои шаҳрвандони Тоҷикистон. дуруд бинандаи азиз, нашри нави барномаи 97 рӯз аз ёртиҷаи манзури шумост. дар ин нашр шуморо бо муҳимтарин хабарҳои ҳафтаи охир ошно месозем. бо шумо ҳастам Идибеки Саид аз Душанбе. прокурор ё айбдоркунандаи давлатӣ аз суди олии Тоҷикистон ба чеҳраҳои шинохта ва мансабдорони пешин, ки бо гумони ғасби ҳокимият боздошт шуданд, ҷазоҳои сангин аз 23 то 30 сол зиндон талаб кардааст. дар ин бора Радиои Озодӣ хабар дод. дар ин хусус ҳоло шарҳи расмӣ нест. мурофиа бо иштироки айбдоркунандаи давлатӣ рӯзи 8 январ баргузор гаштааст. барои Саид Ҷаъфар Усмонзода, собиқ раиси ҳизби Демократ ва вакили собиқи парлумон 30 сол, Ҳамронхон Зарифӣ, собиқ вазири корҳои хориҷӣ 30 сол, Шокирҷон Ҳакимов, муовини раиси ҳизби Социал-демократ 24 сол, Акбаршоҳ Искандаров, собиқ раиси Шӯрои олӣ 23 сол, Абдулфайз Атоӣ, собиқ сардори раисати вазорати корҳои хориҷӣ 23 сол, Аҳмадшоҳ Комилзода, муовини собиқи раиси ҳизби Демократ 23 сол талаб карда шудааст. назари наздикон ё вакилони мудофиаи онҳо маълум нест. боздошти ин чеҳраҳои шинохта аз моҳи июни соли равон пас аз дастгир шудани Саид Ҷаъфар Усмонзода оғоз гардида буд. дар соли 2024 беш аз 80 000 муҳоҷири корӣ аз Русия ихроҷ шуданд. ин омор дар соли 2023 ба 44 000 нафар ва дар соли 2022 ба 26 000 нафар баробар буд. дар маҷмӯъ аз соли 2017 то соли 2022 ҳудуди 200 000 муҳоҷир ба далели нақзи қонунгузории муҳоҷират ва муқаррароти меҳнат ихроҷ шуданд. қаблан ТАСС хабар дода буд, ки танҳо аз шаҳри Москва дар соли 2024 беш аз 18 000 муҳоҷир ихроҷ шуданд, ки аксарияти онҳо шаҳрвандони Тоҷикистон, Қирғизистон ва Ӯзбекистон мебошанд. онҳо дар нақзи қоидаҳои вуруд ё будбош дар Русия гунаҳгор дониста шуда, дар тӯли 5 соли оянда наметавонанд ба Русия баргарданд. мақомоти Русия дар соли 2024 тафтишу ихроҷ ва фишори монеагузорӣ ба муҳоҷиронро афзоиш доданд. тибқи иттилои мақомоти Тоҷикистон, танҳо дар 6 моҳи аввали соли 2024 беш аз 17 000 шаҳрванди кишвар аз Русия ихроҷ шуда буданд. муҳоҷират ба кишварҳои пешрафта бахусус Аврупо ва Кореяи Ҷанубӣ аз коргарзабондонӣ ва малакаи корӣ талаб мекунад. агар мехоҳед малакаи касбиятонро рушд дода, вобаста ба ёфтани ҷойи кор ва ё пеш аз сафар ба хориҷа машварат гиред. марказҳои касбомӯзӣ ва хизматрасонӣ дар якчанд минтақаи Тоҷикистон курсҳои касбомӯзӣ ба талаботи бозори меҳнат ҷавобгӯро пешниҳод мекунад. курсҳо аз 2 ҳафта то 3 моҳ давом мекунад ва комилан ройгон мебошанд. марказҳои касбомӯзӣ 21 курсро пешниҳод мекунад ва ҳамаи шаҳрвандони аз 16 сола боло метавонанд дар онҳо иштирок кунанд. хатмкунандагон соҳиби сертификатҳои байналмилалӣ мешаванд ва ба онҳо дар бозори дохилӣ ва хориҷӣ аз ҷумла Британияи Кабир, Олмон, Кореяи Ҷанубӣ ва Аморати Муттаҳидаи Араб ҷойи кор пешниҳод карда мешавад. ҳамаи хизматрасониҳо дар марказҳо дар доираи лоиҳаи беҳтарсозии малакаҳои касбомӯзӣ ва имкониятҳои бо кортаъминшавии Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ ва Бонки Осиёи рушд пешниҳод мегарданд. рақамҳо барои тамос дар зери экранҳои шумо. давоми ҳафтаи гузашта дар як қатор сохторҳои давлатии Тоҷикистон тағйироти кадрӣ сурат гирифт. аз ҷумла раиси шаҳр ва прокурори шаҳри Конибодом аз вазифа озод гардиданд. бо фармони президенти кишвар раисони шаҳру ноҳияҳои Зафаробод, Шаҳристон, Айнӣ, Гулистон, Бустон, Конибодом, Норак, Панҷ, Ванҷ ва Нуробод иваз шуданд. ҳамзамон раисони кумитаҳои сайёҳӣ ва хоҷагии манзилию коммуналӣ низ иваз гардиданд. Содиқ Имомӣ аз вазифаи муовини вазири корҳои хориҷӣ озод ва сафири Тоҷикистон дар Туркия таъин шуд. ба ғайр аз ин, Эмомалӣ Раҳмон прокуророни 7 шаҳру ноҳияро озод ва ба ҷои онҳо кадрҳои нав таъин кард. тағйироти кадрӣ дар дигар сохторҳои Тоҷикистон низ сурат гирифт. Эмомалӣ Раҳмон аз мансабдорони тозатаин хостааст, ки дар муомила бо мардум фарҳанги баланди муошират ва одобу ахлоқӣ намунавӣ дошта бошанд. соли 2024 беш аз 39 миллион рубли русӣ маблағи пардохтнашудаи муҳоҷирони тоҷик аз дасти корфармоёни рус баргардонида шудааст. дар ин бора намояндагии Вазорати меҳнати Тоҷикистон дар Русия хабар дод. сабабҳои нопардохти бузди меҳнати муҳоҷирон гуногун буда, аксарияти онҳо ба номураттаб, нофаҳмо ва шифоӣ будани маслиҳат бо корфармо аст, ки дар охир ҳисоби корҳои анҷомдодашуда байни тарафҳо мувофиқат намекунад ва ин мушкил аз набудани шартномаи меҳнатӣ сарчашма мегирад. гуфт сабаби асосии пардохт нашудани музди меҳнати муҳоҷиронро ин намояндагӣ
шудид. тавассути ин намояндагӣ давоми соли гузашта тариқи суд беш аз 39 миллион рубли русӣ баробар ба 13 миллион сомонӣ музди меҳнати пардохтнашудаи шаҳрвандон баргардонида шуд. ин дар ҳолест ки дар соли 2023 беш аз 244 миллион рубли русӣ ё беш аз 24 миллион сомонӣ шаҳрвандони кишвар баргардонида шуда буд. намояндагӣ ба шаҳрвандони кишвар тавсия медиҳад ки ҳангоми фаъолияти меҳнатӣ тибқи қонунгузории русия ҳатман бо корфармо шартномаи меҳнатӣ ба имзо расонида як нусхаи аслии онро дар худ нигоҳ доранд. агар дар русия ба мушкили ҳуқуқӣ ё пардохт нагардидани музди меҳнат дучор шудед, ба намояндагии вазорати меҳнати тоҷикистон дар русия ба рақамҳое ки дар экрани шумо намоён аст занг занед. маълум шуд ки сохтмони метрои душанбе кай оғоз мешавад. тибқи иттилои вазорати нақлиёти тоҷикистон сохтмони метрои душанбе моҳҳои июн-июли соли 2025 оғоз мешавад. шохаи якуми метрои душанбе аз қисмати ҷанубии шаҳр то назди сирки давлатӣ бо дарозии 12.5 км сохта мешавад. созишнома барои сохтмони метро бо ширкати миллии роҳи оҳани ҷумҳурии Корея соли 2022 ба имзо расида буд. бинандаи азиз, ин барномаи навиди 7 рӯз буд. барои бохабар будан аз муҳимтарин хабарҳои Тоҷикистон бо мо бошед ва дар саҳифаҳои мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ обуна шавед. падруд.